салому алайкум бинандагони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Умма Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. Яке аз рубрикаҳои мо ин таҳлили бизнес аст, яъне разбор бизнеса. Ва меҳмони навбатии мо бародар Мустафо назди мо омадагӣ буд. Мо бо ҳамроҳии бародар бизнеси ӯ, ки ӯ барбершоп аст, ба пуррагӣ бизнесро таҳлил кардем ва мехоҳем ки таҳлили ин бизнесро пешкаши шумо гардонем. хуб, бинандагони азиз, нафароне ки бо тиҷорат сару кор доранд, ман мехоҳам як чизро шумо дарк кунед, чанд қадаре ки пеш ҳамин чизро бифаҳмед, ҳамон қадар пештар хуб мешавад. Тамоми бизнес тақрибан як қонуну қоида дорад. Мисол мебиёрам, ҳамин кӯдаки 5 сола сиклет сохтори баданаш, бачаи 20 сола, мардаки 50 сола, ҳама сиклети ҳама як хел аст. Фақат калону майдагиаш фарқият дорад. Бизнес ҳам тақрибан ҳамин аст. Бизнес ҳамаш тақрибан як чиз аст, фақат фарқият мекунад. баъзеҳо бизнеси хурд, баъзеҳо бизнеси калон, баъд баъзеҳо соҳаҳошон шояд камтар фарқ кунад. Не ки қоидаву қонуни бизнесу қоидаву қонуни бозор тақрибан ҳама ҷо ба як хел аст. меҳмони навбатии мо бародар Бахтовар аст. ӯ тоҷик аст, бо тахаллуси Баха барбер. 33 сола аст, оиладор аст, соҳиби 4 фарзанд аст. Зиндагӣ ва фаъолияташ дар шаҳри Москва аст. ӯ аз рӯи касб барбер аст. Таҷрибаи корӣ 8 сол таҷрибаи корӣ дорад. ин бародар дар бисёр озмунҳое ки дар Москва гузаштагӣ иштирок кардагӣ ва ҷойҳои намоёнро ишғол кардагӣ. ин бародар як сол пеш найм кор мекард, яъне дар як барбершоп ҳамчун коргар кор мекард ва тақрибан як сол мешавад ки ин бародар точкаи як ҷойи худаша аренда гирифта кор кард. Як сол мешавад. хуб, мегузарем ба қисми точкаи бародар. Точкааш якта кресло аст, тақрибан 10 квадрат. иҷорапулии точка 30,000 дар як моҳ. дополнительни расходи, яъне ҳамон хароҷотҳое ки свету дигар метавад, тақрибан 20,000. баъд реҷаи кореш 5-2 аз соатҳои 11 то соатҳои 9 шаба кор мекунад. хуб, мегузарем ба қисми пул. оборот дар як моҳ тақрибан аз 300 то 400,000 оборот аст. гардиши пулаш дар як моҳ. аз ҳамин пуле ки 300-400,000 дар як моҳ мебиёяд, тақрибан аз ҳамин ҷо ҳамин расход дорад. тақрибан аз 60 то 70,000 расход дорад. мондагиаш чистая прибил, яъне пули тоза худиам бародар бояд монад. реклама ба дар як моҳ 4,000 расход доштааст. касса ҳозир дар киссаи ин бародар 150,000 пул ҷамъ кардааст. ҳар моҳ вақте ки ман савол додам ки ҳар моҳ аз ҳамин пуле ки кор мекунӣ чанд қадар касса мекунӣ, мегӯяд бародар наметавонам касса карда, яъне 0. шукронаи худо бародар қарздор нест, аз ягон кас ягон тин қарздор нест, қарзаш 0. семейни расходи, лични расходи. ман ина барои чӣ нанавистам? барои ин ки дар ҷадвал ман пурратар мефаҳмонам. ҳар як бизнес бародаро точка роста дорад. яъне шумо як кора сар мекунед, то ҳамон дараҷае ки ақлу фаҳмишу таҷрибаи шумо мерасад, шумо ҳам бизнеса ба ҳамон дараҷа мерасонед. вале бо сабабҳои гуногун бизнеси шумо дальше инкишоф намеёбад, дальше намеравад. ин ҷо якчанд сабаб шудаш мумкин. яке аз вазифаҳои мо вақте ки разбор бизнеса мегӯем, мо полни меомӯзем. ҳамон бародар чӣ кора аст, таҷрибааш чӣ хел аст, кораш чӣ хел аст, клиентҳо куди чӣ хел муомила мекунад, зиндагии шахсиаш чӣ хел, ва баъд ҳамон ҷои проблема, ҳамон ҷои дарднокаша мо пайдо мекунем. хуб, мерем. ин ҷадвал, ин барои осон фаҳмо шудани шумо. хуб, расход точка мо гуфтем тақрибан 50-60,000 дар як моҳ. оборот аз 300 то 400,000 дар як моҳ. прибил 240-340,000 тоза ҳам бародар дар як моҳ кор мекардааст. расход семья личный. мушкили ҳамин бародар дар ана ҳамин ҷо аст. дальше мерем. касса ҳозир дар ҷайбаш 150,000 пул дорад. долг надорад, худоро шукр, ва откладывает в месяц 0. Проблема ин бародар ана инҷа аст.
яъне бародар пули нағз ба даст мебиёрад, ҳар моҳ 240-340 ҳазор кор кардан, точнее 240-340 ҳазор фоида дидан, ин пули кам нест барои Россия бародаро. Лекин мушкили бародар ҳамин ки чанд қадаре ки ҳамин бародар пул кор мекунад, ҳамон қадар расход мекардааст. Ин бародар дар ҳамон телефонаш чиз дорад, заметка дорад, блокнот. як сол боз ҳамон чӣ расходе мекунад менавистааст. Ин плюси калон. Вақте ки мо ҳамон блокнотро кушодем, вақте ки ман дидам мисол куҷо ба чанд қадар расход кардагӣ, 3 моҳи охираша мо гирифтем. Дар 3 моҳи охир стабилна аз 200 то 300 ҳазора як моҳа хароҷота шудааст. Лекин ҳамагӣ 27 ҳазор квартплата дорад бародар, 60 ҳазор барои бизнесаш расход мекунад ва бигузор барои хӯрокат 50 ҳазор дигар расход кунад. Лекин бисёр пулаш куҷо мешавад, худаш намедонад. Бародар бародари хуб, ягон бародари гандагаш нест. Лекин аз ҳисобе ки фаҳмиши чӣ гуна пулро нигоҳ доштан надорад, ба ҳамин хотир пул расход мешавад. Як мисоли оддӣ мебиёрам. Ман шахсан худам то 2024 аз бисёр проектҳо пул меомад, дар кисам буд. Мо ҳамин хел табиат дорем. Вақте ки пул дар киса бошад, пеш аз хароҷот кардан мо кам фикр мекунем. Ягон рефиқат занг мезанад, бародарҷон пул дар кор, хайр роӣ мекунӣ. Ягон магазин медороӣ, бояд 1 кило себ харӣ, зиёдтар мехарӣ, ба хотире ки кисат ба пул аст. Ва ин бародарам ҳамин гуна проблема дорад. Яъне ин рӯзона кор мебиёяд, корро мекунад, тақрибан 20 ҳазор кисаба меғалтад, ба ҳамин пул аз корхона мебурояд, дарши баъд расходо рафтан мегирад. Яъне ин бародар учёт контрол надорад. То есть пула ҷамъ карда наметавонад. Бисёр бародаро ҳозир худашонро дар ҳамҷа мешиносанд. То есть вроде бы хорошо зарабатывают, но в конце месяца пустые карманы. Ё ки нағз кор мекунанд, лекин охири моҳ киса холӣ. Ин бисёр мушкили бисёр бародароне ки навкор ҳастанд. Ва яке аз сабабҳои асосии омадани ин бародар дар он буд, ки ин бародар нияти партнёр гирифта, яъне шарик гирифта, точкаи нави худашонро кушодан доштанд. Аз рӯи гуфти ин бародар ва бародари дигари бояд тақрибан 1-1.5 миллион сармоягузорӣ мекард ва бояд инҳо корро сар мекарданд. Кори ин бародар бахтовар пеш бурдани кулли ҳамин корҳо, кори вай бародар ҳамчун инвестор. Маслиҳат кардам 15% вай бародар бояд мегирифт. Ман гуфтам бахтовар, худат ба ҳоле беҳад барвақт. Ба кадом хотир? Вақте ки шумо дар дастон 1 миллион аст, шумо ба чейни ҳамон ақле ки ҳамрӯз доред, ҳамон 1 миллионро идора карда метавонед. Вақте ки ман да шумо 10 миллион метиҳам, шумо уже худатонро гум мекунед, барои ин ки шумо ягон маротиба ҳаётатон бо 10 миллион дастон гирифтаг нестед. Бисёр бародаро пеш мо мебиёянд, мегӯянд ки акаҷон ҳамин кором зураю, ҳамин камтар пул нарасонад. Мегӯям чанд қадар мерасад? Мегӯяд хай допустим 5 миллион. Мегӯям боз чанд қадар оборота чихе кора чихе? 500 ҳазор. Мегӯям бародар, агар ман да ту 5 дем, агар ту 50 миллион тиҳам, ҳамин 50 миллион баъд аз ним сол, 1 сол бо ту ҳамин бармегарди ба ҳамон 500 ҳазоре ки кор мекунӣ. Барои ин ки ақлу таҷрибаю фаҳмиши ту ба ҳамон 5 миллиону 10 миллиону 50 миллион расидагӣ нест бародаро. Ҳар як инсон планка дорад. ҳаст инсоне ки 1 миллионро контрол карда метавонад, ақлаш ба ҳамон чиз мерасад. ҳаст инсоне ки 10 миллион, ҳаст инсоне ки 50 миллион. Ба ҳамин хотир бародари мо бахтовар барои точкаи нав, инчунин барои 1.5 миллион инвеститсия привлекат кардан, яъне сармоягузориё ки шарик доштан тайёр нест. Ман ин нафаҳмонам бо кадом далелҳо. Агар ин бародар ҳамин корро сар мекард бо бародари дигар, результаташ уже маълум буд. Пеш ҳамин фолбин наравед, то мо ҳам хел мегӯям. Барои ин ки ин бародар якумаш учёт контрол надорад. Дуюмаш ино таҷрибаи бо партнёр, шарик кор кардан надоранд. Бисёр шикасти бародарои мо аз ҳисобе ки по-братски, туғрияй, оз якҷоя корро сар мекунем, зурай намхелин. Не ки ислом сураи Албақара бисёро медонам, мо гуфтае ки ҳатман нависед, бо шоҳидии нафар ва ба варақ нависед. Тамоми шарту шароити
ҳамкория, шарикия. Нуқта ба нуқта ҳар як пункташ дар ҳолати вафот кардан чӣ хел мешавад, дар ҳолати бизнес нарафтан чӣ хел мешавад, дар ҳолати ягон форс-мажор шудан чӣ хел менависад. Бобати ҳамкорӣ яъне шарикӣ дар чорчӯбаи ислом наворҳои баъдӣ ба мо ҳатман дар бораи мушарака чист, музараба чист, мурабаҳа чист, мусаввама чист, истисна чист, салом чист. Яъне дар ислом якчанд намуд инструментҳои ҳамкорӣ ҳастанд. Мо дар бораи ин роликҳои отдельно мекунем. Инвестор кист, раббулмал дар забони арабӣ, корпешбаранда кист, мударриб. Дар бораи ҳамин мо наворҳои алоҳида дар оянда мекунем. Хуб, меравем баъд. Яъне мо ин бародарро омӯхтем. Бародар дар асл хеле ҳолати хуб дорад. Якумаш барбер, ин яке аз касбу касабҳое ки ҳозир талаботаш калон. Дуввумаш таҷрибаи корӣ. Севумаш на самом деле бача ки қобил, бача шустри бача. Мисол урусияша хушрага мезанад. Ва чорумаш ин пули нағз кор мекунад имрӯз. Хуб. Ва аз рӯи маслиҳате ки мо додем, аз рӯи хулосае ки мо баровардем, что надо делать? Барои ҳамин бародар бахтовар чӣ кор бояд кард? Ин чизе ки мо навистем, ин дар як сол бояд чӣ кор кунад бародар? Мо дар пеши худ ҳадаф гузоштем ки бародар бояд январи соли 2025 иншоалло точкаи худаша кушояд. Леки то точкае кушодан бояд бародар баъзе корҳоро амал иҷро кунад ки барои точка кушодан омода шавад. Якум коре ки мо тавсия додем, бросид курид. Ин бародар бисёр сигарет мекашад ва сабаби барои чӣ бояд партояд ман фаҳмондамаша. Сигарет на ба танаш фоида дорад, на ба ҷонаш фоида дорад, на ба киссааш фоида дорад, на рӯзи қиёматаш ба ягон хел фоида надорад. Ин бародар ваъда кард ки аз ҳамин ҷа биромад рафт, гуфт ки ака ман дигар сигарет намекашам. Ваъда додагӣ, умедворем ки ваъдаша ваъдахилофӣ намекунад. Дуввум коре ки мо гуфтем бояд кунад бародар заниматься спортом. Бача ки ёш 33 сола, яки камтар фигураш аз рамка биромадагӣ. Иншоалло ба хайр аст. Имрӯз ман ба хабар дод ки ака ман хонам ба турнику буруз кашидам, машқа сар мекунам. Бояд ҳар рӯз ман ба отчёт супорад. Видео отчёт ки ака ман машқ каростам, ин результат. Дуюм коре ки ин кунад бояд спорт. Як чиз мегӯям бародаро, агар ҳамин тани шумо солим набошад, бовар кунед, на ягон пули дунё мефорад, на ягон кори дунё мефорад шумо ба. Ҳама чиз дар назаратон шум мешавад. Фаҳмидед, на? Аз сиҳати шумо кору фаъолияту зиндагиву фарзанду оилаву чизи шумо вобастагӣ дорад. Ба ҳамин хотир мо ҳарду ҳамин чиза дар ҷои аввал мондем. Вақте ки тан солим бошад, ақлам солим мешавад, дилам солим мешавад, корам солим мешавад. Баъд коре ки бояд кунад, сеюм пункте ки мо кардем, дальше работать в этой точке. Нуқтае ки ҳозир кор мекардааст, беҳад нуқтаи хуб, мама дар амон карта нишон дод. Плюс унҷа ба ғайр аз ин дигар барберҳоям ҳастанд, дигар ин салон красотӣ, дигар одамоям ҳастанд. Яъне клиенташ проблема нест. Ин ҳамагӣ 4000 реклама ба сарф мекунад, леки ҳар рӯз кор дорад, ин қадар фоида мебинад. Ман гуфтам бародар, ҷои гармата хунук накун. Ҳозир ту бояд зарур нест ки ту бояд рафта 1-1.5 миллион пул дода ҷои нав кушоӣ. Ту ҷот ҳаст, 30,000 мисол иҷорапулӣ ин зиёд нест. Ту ҳаминҷо якта хунук накун, дальше 1 сол ҳаминҷо бояд кор кунӣ, не ки параллелна. Меравем пункти баъдӣ. Пункти чорум, оптимизация всех расходов. Ба хотире ки ман ҳозир як чиз мегӯям, агар ҳамин фоидаи ҳамин бародари мо бахтовар ҳаминҷа 240-340 ҳазор набошад, агар 100,000 рубл бошад, бовар кунед хароҷоти ҳамин автоматам 100,000 мефурад. Барои чӣ? Ба хотире киса нест дигар. Вақте ки киса пул набошад, шумо фикри эконом кардана сар мекунед. Ба ҳамин хотир ман гуфтам бародар, ту бояд расходат кам шавад, доходата зиёд кун. Яъне оптимизация всех расходов. Инҷа на бизнес, семья и личный. То есть бизнесата бин чӣ чизое ки лозим бошад баҳс кун. Оилата бин кунӣ, оилат бе кадом чизо 1 сол зиндагӣ карда метавонад ва худата бин ки бе кадом чизо ту намемурӣ, зиндагӣ мекунӣ. Панҷум пункт,
научиться работать с Excel. Ин бародар ҳама кораш фақат ҳамин телефон кутибдааст. Ман гуфтам не бародар, агар хоҳӣ ки дар оянда бизнес кунӣ, соҳиби бизнес шавӣ, ту бояд барномаҳо кути кор кардан ёд гирӣ. Оддитарин барномаи Excel бародаро. Скачать кунедтон тамоми ҳамин ноутбукҳо, компютерҳо ҳаст. Офис агар фаҳмо набошад чӣ тавр кор кардан кор, ҳамин YouTube аз нетон как работать с Excel 1001 видео мебурад. Яъне ин проблема нест ва ман инчунин ин бародарро ёрдам метиҳам. Яъне Excel кити кор кардан сар кардан шуда кор ба хотири чӣ? Учёт контрол. Вақте ки шумо Excel ба ҳамун даниҳое менависед, даромадатон чанд қадар, баромадатон чанд қадар, статья расходов, формула менависед, барнома худаш автоматан ҳисоб кардан мегирад ки ҳамин рӯз шумо чӣ қадар даромад дидед, чӣ қадар расход шуд ва чӣ қадар фоида монд шумо ба. Ва дар охири моҳ шумо ба картинка маълум мешавад. Ин кори шумо хеле осон мекунад. Баъд пункти 6 ограничить себя от ҳамин пул. Ин чӣ хел? Ин бухгалтераш ҳам худаш, кассираш ҳам худаш, коргарам худаш, ҳамеш худаш. Пул дар киса худаш мемиёд. Вақте ки пул дар киса ки шуд, баъд бефикр ҳамин хаотични расходи мегӯянд. Расходое ки фикр накарда расход мекунед. Вақте ки пул ки дар киса набошад, агар байн ба ягон масъала бирояд, киса холӣ ку, шумо фикр мекунед ки аз куҷо пул гирам, чӣ хел гирам, уже то есть ҳамин расходи шумо автоматан паст мешавад. Худаша бояд аз пул дур гирад. Не имеет доступ к деньгам. Бояд ягон хел доступ ки пул надошта бошад. Бигузор кашаш снимат кунад, бара дасти занаш батиҳад, гӯё ки занак, ман ин пула гир, дигар дасти ман ба натей. Агар талабам кунам натей. Яке аз роҳҳош, намедонам. Ҳар кас ҳар хел. Ҳафтум пункте ки ин бояд кунад, перестановки оформления рабочего места. Вақте ки ин бародар ҳамун ҷои кориш нишон дод, ман дидам ки ҳастанд деворое ки холи. Ин як чанд дипломои калон дорад, дипломои озмуно ва иштирокӣ дорад. Ман гуфтам бародар, ҳамин ҳар як деворе ки дорӣ, ҳар як ваҷа поле ки дорӣ, бояд ҳамино ту ба пул биёранд. Девората гуфтам, ман инҷаша холӣ мекунӣ, полни дипломота мезни, штоби клиентот биён фикр кунанд ки профессионал ина меша пас кардосад. Ман ин тарафаша гуфтам бародар, мегирӣ хушокара витрина мекунӣ барои аксессуар фурӯхтан, товар фурӯхтан. Хулоса ҳамун ҷои кореша, баъд пеши ҳамун тиреза оинаш ба подоконникаш пустой буд, холӣ буд. Ман гуфтам ҳатман гулҳои хушро пайдо кун, хушокара гул чин. Барои он ки гул ин тепло. Вақте ки инсон мебиёяд корхонаи шумо гул дошта бошад ва худаша роҳат ҳис мекунад, гӯё ки дар хонаи худаш иштагӣ бошад. Ин маркетинг психология. Ҳаштум пункт, ин усилить рекламу плюс создание база данных клиентов. Ин 4000 ки ин бародар метиҳад, барои реклама кам аст бародаро. Барои реклама как минимум аз 5 то 10% доходатона бояд обратно реклама ба инвестировать кунедтон. Реклама это движок торговли. Ин фраза шумо бисёр фаҳмидагитон. Яъне инҷа ба бояд вай дар Яндекс точка надоштааст. Яндекс бизнес кабинет ҳаст, онҷа ба точка мемонед, онҷа ба тариф ҳаст, минимальный, оптимальный, максимальный. Тариф мехаред ва аз онҷа бо дополнительный клиентон омода мегирам. Ман гуфтам ҳар як клиенте ки мебиёяд, ҳатман база кун. Номерошо нагир, WhatsApp фарқ надорад, номерошо нагир, штоби паго баъд аз 1 сол ту точка мекушоӣ, ту уже клиентский базат бояд тайёр бошад. Ту точкае кушода буромада, баъд сигарет кашида намешинӣ, кай клиент биёяд. Ту точкае мекушӣ, пеш аз точкае кушода мегӯӣ ки бародаро, допустим, группа создавать мекунӣ, Instagram, Telegram, ВКонтакте. Мегӯӣ, я переезжаю на новую точку. Всё, у тебя уже со следующего дня уже есть твои клиенты. То есть ту минус ба намери. Хоб, 9 пункт. Накопить деньги плюс саморазвитие плюс командообразование. То соли ояндая ман гуфтам ягон хел инвестор ту ба лозим нест. Агар ту ҳозир ҳар моҳ аз ҳамин пул 100-150 ҳазор захира кардан гирӣ, 1 сол пас ту ба қариб 1.5 миллион пул мешавад. Ту ба ягон хел инвестор дар кор нест. Вақте ки ту пула ҷамъ кардӣ, саморазвитие бояд китоб бисёр хонад, бояд тематически роликое ки дар ҳамин касбу касаба ҳамин тааллуқ дорад ва бисёр тамошо кунад. Намуди бизнес чӣ хел кардан мумкин, инструментҳои бизнес и плюс командаобразование. Аз ҳозира бояд ба худаша команда ташкил кунад. Ягон барбери нағз ёфта
кате шогирд тайёр кунад, ки фақат точка кушояд. вақте ки шумо точка мекушоед, онҷо як кресло не, онҷо ба минимум 2, 3, 4 та кресло мешавад, чтобы уже точка кушодан ба командаш китеш бояд бошад. Дahum пункт — анализ конкурентов, создание своего бренда. анализ конкурентов чӣ маъно дорад? ҳамин районе ки ҳозир бародар кор каросад, ман гуфтам агар точка кушоданӣ шавӣ, кӯшиш кун ки ҳамин район бакушо. барои чӣ? барои ин ки клиентое ки ту ҷамъ кардӣ аз ҳамин район буданд. ҳозир ту дар Химки зиндагӣ кунӣ ву биёи дар намедонам Подольск ё ки дар Бутово агар точка кушоӣ, ту сад агар парикмахерски осмонӣ ҳам бошӣ, вай мардум онҷо хеста пешtu намебиянд. ту якум точката ҳамун район бакушо, ки клиентот аз ту дур нашаванд. ҳамин конкурентҳои омӯхтан дар кор. конкурентҳои ҷадвал месозед, мисол номошона менависед, 10 та конкурент доред, баъд менависед мисол плюсошу минусоша, график работы, сервисаш чӣ хел, рекламаш чӣ хел, маркетингаш чӣ хел, ценовая политика, ҳамина менависед, баъд ҳамонҷоя плюс минус кардан мегиред, кадомаш дорад, кадомаш надорад. ҳар чизе ки конкурентҳо надошта бошанд, шумо ҳамон чизи худатон ҳамонҷо усиловать мекунед. пункти 11 аксессуари плюс доп услуги клиентам. ҳозир бародаро дунё бозор ҳамин хел шудае, ки ҳамин кофеву обу чиза ҳозир любой барбершоп дорем, любойаш метиҳад шумо бепуред. Этого недостаточно для клиента. шумо бояд як коре кунед, ки ҳамун кора дигарон надошта бошанд, плюс ҳамун чиз сабаб шавад, ки ҳамун клиенти шумо дафъ дигар агар меша пас кардан шавад, якум очрат короткий список, якум очрат шумо бояд дар ҳамун списоки ҳавай бошед. мисол ҳозир ман агар шуморо пурсам, ки 5 та номи шоколад ё ки 10 та номи шоколад категориятон, шумо якум Snickers, Mars, намедонам Twix, ҳамин чизо деҳотон мебарад. Правильно? То же самое, вақте ки клиент агар меша пас кардан шуд, якум очрат бояд шумо ҳамун топ 3 списоки ҳавай бошед. барои топ 3 биромадан, топ 3 биромадан, шумо бояд як услуга, як чиз дополнительно кунедон, ки ҳамун чиз сабаби ҳамун клиенти аз хонааш хезонда пеши шумо овардан шавад. намедонам массаж мекунед, воск мекунед, чӣ коре мекунед, намекунед, бояд як коре кунед, ки конкурентҳои шумо надошта бошанд. вақте ки шумо анализ кардед конкурентҳоро, вақте ки таблица сохтед, ҳамонҷо мебинед, ки ҳамонҳо чӣ коро мекунанд, чӣ коро намекунанд. як чиз дар болои ҳамун услугатон, дар болои хизматрасонӣ кунед, ки ҳамун одам пагоҳ хеста назди шумо биёяд. бо бародар мо дар 2 соат тақрибан ҳамин чиза навистем. албатта барои бизнеса ба пуррагӣ омӯхтан як маслиҳати боле калонтар додан вақт дар кор, чунки ҳар бизнес ҳар хел аст. ина рафта аз пеш дидан дар кор, проходимосташ дидан дар кор, района дидан дар кор, платежеспособности ҳамун аҳолия дидан дар кор. ба ҳар ҳол ин як вохӯрии кӯтоҳак буд ва дар ин вохӯрӣ мо фикру зикру маслиҳатҳои худам ба ин бародар додем. бинандагони азиз, ин буд таҳлили навбатии мухтасари як бизнес. албатта бизнесҳо зиёд ҳастанд, албатта хоҳишмандҳо хеле зиёд ҳастанд. мо ҳар рӯз дар ин ҷо бизнеси як бародарро таҳлил мекунем, албатта вақтҳои холие мекунем, чунки ин бепул аст, ин бисмиллоҳ аст. мо наметавонем ки ҳама вақти худро фақат барои таҳлил гузаронем. ин як ёрдам, як дастгирӣ, ҳар он чизе ки аз дасти мо меояд. шояд бародароне ҳастанд, ки аз мо садҳову 200 маротиба басаводтар бошанд, ба таҷрибатар бошанд, бизнесашон калонтар бошад, вале мо ҳар чизе ки худованд ҳамирӯз ба мо додааст, ба қадри имкон кӯшиш мекунем, ки мисол ба мардум, ба бачаҳои худамон як фоидаамон расад. ман дар описании Google таблицаро мегузорам. агар шумо нияти чунин бизнеси худро таҳлил кардан дошта бошед, ё ки ягон мушкиле доред, ё ки ягон савол доред, марҳамат дар он ҷо маълумоти пурра дар бораи худатон, дар бораи бизнесатон нависед ва мо аз байни ҳамун бародаро як каса интихоб мекунем ва таҳлил мекунем. чунки саволҳо дар умум тақрибан ҳамашон як хел аст.
ба хотире ки вақта бисёр накунем, мо як бизнес интихоб мекунем, сари ҳамон бизнес таҳлил мекунем, навор мебардорем ва пешкаши шумо мекунем. Шумо албатта ба саволҳои худ дар ҳамон навор баъзе ҷавобҳои худро мегиред. Ва дар оянда агар худованд насиб карда бошад, мо нияти подкаст кардан дорем. Подкаст ин ягон бизнесмена даъват мекунем ва суҳбати озод, таърихи пайдошавии бизнесаш, бо чӣ аз чӣ мушкилиҳо аз сараш гузаронд, ҳозир бизнесаш дар чӣ ҳолат аст, систематизатсия шудагӣ нест, ҳаёти шахсӣ ва ғайраҳо. Ва дар оянда мо ният дорем шояд дар моҳ 1 маротиба ё ки дар 1 моҳ 2 маротиба маҷлисҳо гузаронем. Мо эълон мекунем, тақрибан 100-150 нафар одамо ҷамъ мешаванд ва вохӯрӣ, ин нетворкинг мегӯянд. Дар ин ҷо бо якдигар шинос мешавем. Дар ин ҷо мо дар бораи бухгалтерия, дар бораи чӣ гуна дуруст кушодани мисол корхона, чӣ гуна командаро интихоб кардан, чӣ гуна маркетинг, чӣ гуна найм сотрудников ва ғайраҳо, мо мавзӯъҳое ки куллан тааллуқ дорад ба бизнес, мо бояд ҳамин дар вохӯрии худамон пешкаш кунем ва дида бароям. Боқӣ худо нигаҳбони ҳамотон. Аз шумо хоҳиш видеоҳоро дастгирӣ кунед. Агар ягон ёру рафиқу бародарони шумо бо тиҷорат машғул бошад, метавонед ба бародарони худ ирсол намоед, поделиться кунед ва танҳо бо дастгирии шумо, танҳо ба хотири шумо ва ба хотири пешравии ҷомеаи мо, ба хотири пешравии бародарони мо кӯшиш мекунем ки ҳамин наворҳои тозаву нав пешкаш мекунем. Худо нигаҳбон. Худоҳофиз.